Ассалому алейкум тамошобинони азиз, хушомадед ба канали мо. Имрӯза видеои мо аз бозори Садовод мешава. Марҳамат тамошо кунед, як ба як ман нишон метиҳем якчанд куртои новинкае. Касое ки дар корай метавонед ами рақамое ки дар рӯи экран дида истодаед ба ами рақамо занг зада дархост кунед ва дар муддати кӯтоҳ ба шумо бурда мерасонанд. Ана куртаи якум 2000 буд, курта пӯчае. Ана дуюм курташ 1300 рубляй. Ҳар яктаи ами вайёра куртоора ман шумо да нархошо навистестам, то ин ки фаромӯш накунед, бинед ва огаҳ бошед. Ана иҷара бинед, ҳар намуда ҳастай 1200 рублӣ. Ино бисёруш трикотажай материалшон, бисёруш бамбукай. Анам рақамое ки дар рӯи экран дидам истодаед, метавонед ки дар WhatsApp ё имо нависта пурратар бофаҳмед. Ҳамаи амино размерушон ҳастай. Набинед, ана 1500 куртапӯчаян, беҳад расветкаи зиёд дора, гулои гуногун дора. Марҳамат бинед дӯстони азиз. Касое ки мехоҳанд метавонанд ки ҳамин чизора дархост карда харидорӣ намоянд. Ино софтан материалошон. бинед гулошон ҳархелаяй. чӣ хеле гуфтам, размерушон ҳаст. шумо бемалол метавонед ки аминора пайдо кунед. Ҳамаи борода русиян. Ина намуд бамбуко ҳастай 1800 рублӣ дӯстони азиз. иам ҳамроҳи почашай. бисёрам халати хушрӯ 1800 рубл. ана почаш беҳад рангои хушрӯ дора, размерушон ҳаст. баъд сангчоошам бинед, чӣ хел сангчои Сваровски тоза дора. ин ранги сиёҳшай. касое ки баъд мехоҳанд бо метавонанд ки мисол дигар рангоша интихоб кунанд. ина бинед, дар инҷа ранги электра дора, рангои хаки дора, бисёрам рангои ҳархела дора. ино борои бишкекай, борои Россия хидшай. ина бинед 1800 рубл. баъд ана ин намуд куртаям бисёр куртаи хушрӯвай. ранги хокистаранг, яъне сери. фасонша бинед, фасонушанам хел ваяй ҳамроҳи почашай. иам расветкош ҳаст дӯстони азиз. баъд размерушам ҳаст. размерушам пайдо карда метавонед. остинош лами ражай. ин тарафш боша ваяй гафриновияй, гафри буринай поёнаш. мана марҳамат тамошо кунед. анаи халату поча буд дӯстони азиз. рангоша бинед, чӣ хел рангои хушрӯ дорад. баъд анаиам як намуд куртаи 1800 рубл ҳамроҳи почашай. аз анаи куртае ки ҳозир ман нишон додам хокистарангша бинед, кабутуш чӣ хел ваяй хушрӯ метова, чӣ хеле ки мегӯянд багати метова. анаи халатҳои сиёҳи бо сангчо орудодашудагӣ ҳамроҳи почашонай. иш боша куртошай. иҷада бобинед, куртои комбахт астай, ҳамчун духти тоҷикӣ буринай 1800 рубл ҳамроҳи анамин ваёшон почаошон. курта поча 1800 рубл. ана пеша бинед, чӣ хел пешиш орудодагиай. аиам рангои ҳархела дора. поёншам лавдоманӣ боре, анам хел нигинокати орудодагиай. ин материалаш стреча комбахтай. иҷада дӯстони азиз, инчунин ана ин намуд спортивниҳо ҳастанд 1800 рублӣ. ҳар намуда рангош ҳаст, размерушам ҳастай. ина марҳамат бинед, тамошо кунед. каседа ки дар кор астай метавонад ки ами рақамои дар рӯи экран будагида нависа, фақат дар WhatsApp ё ин ки имо нависед, дархост кунед. дар муддати кӯтоҳ шумо да мерасонанд тавассути почта. ёра ҳамаша рости гап бисёриҳо мепурсанд ки адресошон куҷодай. тамошобинони азиз, анами рақамои телефон ҳастай. шумо нависед ва ё ба шумо бо пурратар адресоша мефаҳмонанд. шахсоне ки худшон мустақилона рафта харидорӣ карданиянд. марҳамат
пурсед, ба шумо албатта ки ҷавоб метиҳанд. Рости ман намедонам ёра видео карда ба ма равон кардагиян. Анаи халаторо бинед. 1500 рубли ҳамроҳи почоҳшон. Халато тонки бамбукай. Баъд анаи ношаста киртои хушрӯ ҳамроҳи почоҳшон. Иам бамбукай материалош 1500 рубл. Духтушанам хел стили Туркияй фасонош. Киса дорад ду тараф. Анаи рангош. Пешашон орода шудагиай кокетка. И тарафта бобине дӯстони азиз ҳамчун юбкаяю баъд хел свифт шод боре дорай болош 1800 рублай. Материалаш беҳад материали хушрӯ. Набинед кофточкашай баъд юбкаи дароз дора рангош ҳархелаяй 1800 рубли. тамошо кунед. Анаи тараф спортивниёи двойка ҳастай беҳад хушрӯ трикотажай материалошон 2000 рубли. Бисёрам сифатошам нағзанд чӣ хеле ки ба мо гуфтанд. Размерошон ҳастай дӯстони азиз нависед. Ростига бисёр вақт дар таги комментария менависанд ягон савола метиҳанд. Бахшиши зиёд дӯстони азиз аз сабабе ки ҳози интернет ама харидестам мисол мегабайт мехарам ба саволои шумо ҷавоб додан наметавонам. илтимос ҳар саволе ки доред дар ҳамин WhatsApp нависед ба шумо ҷавоб метиҳанд. на марҳамат. анаи 1800 рубл. анами намуд спортивный кирта боре летучий мыш духтагиай фасонош на марҳамат. касе мефора метавонад ки аз анаи намуд кирта харидорӣ кунад. дар инҷа бо рангҳои дигар хелашам ҳастай аз қабили сиёҳу хакиву бардовӣ ва дигар рангҳо. анаи намудам 1800 рублай. фасонша тамошо кунед дӯстони азиз. ия манамхе юбка катия двойкаяй 1800 рубл. маълумоти пурраша шумо тавассути WhatsApp ё ин ки имо аз худи фурӯшанда пурсед. фурӯшанда тоҷикай дӯстони азиз. анаи намуд аз ламираж духтагай кирто ҳамчун киртои тоҷикӣ боре 1800 рубли. дар инҷа бинед чӣ гулош ҳархелаяй ҳар намуда ваяй гулои ҳархела дора. духтошунам духтои нағзай мисол беримен метавонед ки шумо ира пӯшед ба ҳазур кушод. бисёриё дӯст медоранд ки анам хел чӣ боша кушод так боша кирта. иёш боша 3000 рублиан дӯстони азиз туркиян. иёям ламиражҳои туркияй нархошон 3000 рубл. шумо метавонед доир бо нархош мисол шояд ки бисёр харид арзон кунанд 1000 рубли. анаи намуд кирто распродажа шудагиан ино паплинан чанд намудай. касое ки мехоҳанд метавонад ки аз анами киртои 1000 рублаям дархост кунад. дӯстони азиз худохоҳ рӯзои наздик боз аз корвон видео мешава. барои фаҳмидантон ташаккури зиёд ки вақти худро шумо дариқ надошта вақти қимати худро дариқ надошта видеои моро тамошо мекунед ва мондани лайку мисол суханони беҳтарин навистана фаромӯш намекунед. аз ин ман хеле ба шумо миннатдор ҳастам зеро ки шумо беҳтаринед. подписчикони канали мо на марҳамат. анаи намуд киртора бинед 3000 рубл. иёям чӣ хеле гуфтам ламиражҳои туркӣ. ҳози дигарошам ашпода нишон метиҳам. пешниҳод мекунам ба касе ки писандай баъд метавона ки мустақилона бо анами фурӯшанда гапзанон кунад. 1800 рубл. анаи намуд двойкояй халато материалашонам хел резинка велюри тоза аниқтараш. анаи намудаш боша 1700 рубл. ин намудаш духташ бо фасонаш дигартарай вале ами халатое ки ҳамроҳи почоҳшонай бисёриё дархост мекунанд хусусан аз корвон ба навор гиред мегӯянд. ина марҳамат бинед дар бозори садоводи русияям ҳамин чизо фурӯхта мешуда.
касое ки дар Москваянд метавонанд худшон мустақилона рафта харидорӣ кунанд. ине куртои джинс платиҳо 1500 рубли. хеле ки гуфтум размерашон ҳаст. дӯстони азиз, дариҷа озима шумода сатроро нишон метам 700 рублиянд. ина марҳамат. анаи сатро калони хушрӯ 700 рубл. тамошобинони азиз, имрӯза видеои мо ба поён мерасад. умедвор ҳастам ки ба шумо писанд омад ва видеоҳои ояндаи моро интизор хоҳед буд. хайр, сарбаланд.